یک بار دیگه سلام علیکم برادرای جان و برادرای توپ ماشینو. هزار رحمت برای دستگیری، برای لایک و برای подписаться. شروع نار گپو همو گپ بزنین обязательно لایک را. دیدم نیمی از 3000 کنیم راستی ویدیویا بالا بخیزه همو قبول های طرف شما دستگیری میشه. همین طرف وقت خود ماشین ارزون با نوار میگیریم میپرتم. обязательно همو لایک را میزنیم. چی نمودی ماشین معقوله، چی نمودی ماشین در کوره در کامنتاریا обязательно بنویسین. خدا خواهد بزرگ دیگه اومده با نوار میگیریم پیشکش شما میکنیم. واقعیتون سربلند و خانواباد باشه. یک بار دیگه سلام علیکم برادرای جان و برادرای подписчикای توپ ماشینو. هزار رحمت برای دستگیری، برای поддержка. اینا ماشین نوبتی باور کنین. نرخ سال اخیر نمیگم تو نگاه کنین نرخ چه نرخی دسترس است. نرخی بگم یا اریکسو همین سالای کهنه شکو نمی 2008 7 نمیوش نرخ همو میگه. نرخ عجایب نرخ دسترس. با فکرم که این هم گارانتیش قطعی که ممکن یا روز ده یکون 2 ساعت 3 ساعت ممکن سودا شه. های هوا کانتر هوای خوبه و نه که کانتر اوزی شامله. خیلی اهمیت نمیتیم. سالی ماشین چند بوده که 2010 دماغی نگاه کنید پولی موردش ایکس کداگن همارا 2015 14 15 کداگن. مرامت بحری لکسچا لایک را بزنید. نگاه کنید ماشین چه قواقیه میگوی که ازی یا میخرد یا میزند. سویچان سویتی خشرو خیلی تیپارنگی سویتی مندال سویر. ولات کافوش دیده سه بارداره جون. ماشین عموما краска طلب نیست. بامپروی قفا داچ پارترونیک داشته. باز یک بکشه میدیم کو. ولاتی باگاژش. ماشین چه تازه خیمیسکا کداگی تیار. مقصد کالپاچوکوش هم میبینین знакой байниш нест. مقصد هسته ماشین بعد برادرای جان ماشین واگن چند قپش واگن رو اومدگی اکا 11 ماشین دهمجا گشته است. ماشین یک دسته واگن برادرای جان. مرحمت لایک را обязательно بزنید. یک салон شو تماشا میکنید. салон دیدین салон زرد салон мебель салон электропакет скамейкош мақсад кожа айбулош чихол мақсад скамейко даридаги хеле кашол нест. бад нест мошинча химиска кадаги тайёр. И Европа боша ё канадский ака канадский а памят сидени чордар электропакет блокировка да регулировка боковой скам чизо лифт бдай рулош دیده چه جوستیک دار همه مقصد 2014 15 سال ای 13 боло рулоша нетари мешам бардаро. ина ҳолати салонаш люкдор дай бардаро скамейкой пеш ду тарафа лифта ё як тарафа ду тарафа ё марамат ҳоз як мебинем монитор доштай чӣ пишдадрум боша чӣ пиш нест. جوستیکوش دیدین باردارو коробка باش автомат климат контрол همه چی داشته. пробег чанд қай барда 200 чанд 210 ҳазор гаштаги. як капоча кишо бинем ака ҳолати мотор сабинем объем мотор шоз мебинем чанда объем 7,5 6 цилиндрай бардаро иҷо ака дидесе камтар шамоли безеб шиде. мақсад дидесен инҷо пластмассаи бардарои ҷон наметова хай устодтона қади жестиянчик малярчик меён. ака мошин задагӣ дора ё надора намедони ака худод ака мега намедонам мошина қабул кардам мега срочни пул дар курай солша гуфтам 2010 димоагиай полни мошина экспорт кардаган мордаша икс кардаган. мақсад салон ҳамаша гирифтаган солои 2013 14 15 задаган. нархш боша 160 000 сомон мега ака боз муомила дора. ака вариантҳои алиш ҳаста ё ки мақсад ака мега вариантҳои алиш ҳастаю пули хушрӯ бутан мега. мақсад ки мошини арзонтарак яъне дар назар дорам. мақсад мошини арзонтарак мтиян пули соз мтиян болои нархи дастрас 160 000 сомон. оз 160 000 сомон бардоро кемри сера фақат фурӯхтесан мардум. марҳамат успед кунед занг занед дар тамос бурен. рақамо чанда ака 38 02
50-50. Марҳамат, рақамо зер навода занг занед, дар тамос бурен, обязательно лайкора қад подписатсияра фаромӯш накунед. Марҳамат бародарои ҷон, як Toyota навбатӣ, Toyota Auris гуфтиё. Марҳамат, яка мега нархшам нархи дастрас аст, мақсад мошиншои экономични хубам барои хона, барои гашт. Бисёртари мошинаро ҳамаи подписчикоимам, апашкоам ҳастанд, бисёртар ҳамаи апашкоам мехаранд. Хай бо занг занен, вариантҳои алишам буда, фақат бачи яка мега ки мақсад кори ма да туғрӣ намегирам, ма да Астраҷи караван дар кора, ба Астраҷи караван боша алиш мекунам. Солш мега яка ай 2000 боло, яъне 2001-2003 мотори инжектор ё як гашт қаврга ки мақсад перевал да хушрӯ бира биё, мега мо да туғрӣ нагирем, мақсад мо да Астраҷи караван дар кора. Солш чанд яка? 2007. 2007 да ҳуҷҷатош яксола ба фикрам, ҳуҷҷатош яксола утилизатсия кардаги тайёра. Мошин хай ягонҷош камдӣ дошта бошад, ҳамаша мо мефаҳмем, обязательно лайкора бизанед. Светиш металлики хушрӯ, мошина як моҳи кам мекард, мевард бо хушрӯ машид. Мошиниш краска талаб нест якара. ҳолати қафоша дидем бародарҷон, мошин краска талаб нест, дискачои заводскои. Варкне камтар шамон, ҳолати дискош, дискои Каролои 3 дорам кун, мақсад Каролои 2, дискои Каролои 3 дошта хушрӯак буде дискачош. Ҳолатои балонша дидем, зимни як 90% дарои қафо электропакет. Бо чӣ дошта? Салон лата салонай, хай чӣ холиш нимиш аст, нимиш нест. Мошинчаш тоза, як моҳи кам мекард мевардака бо беҳтарин мешид. Дари пеша бинем бародароҷон, безключовой доступ дошта. 4 дар электропакет, блокировка дар. Мақсад мултирул доштае бародар, наиш автопилотай, коробка боша механик, монитор, климат контрол. Бо чӣ доштае? Варкнен, салонш як аҷоиб кишоди хушрӯда. Як моторша мекишои бинем ака. Камбудиш анами фаршай, анами крилеш камтар кор дошта. Ака мега ки мақсад харидоро бошанд, фарша ё мехарам мету мега ё ки сумша мақсад минус мекунам. Марҳамат, ҳолати моторша мебинем. Чашкоша мебинем. Чашкош бари пусидагӣ нест. Мотор DS14 дизелай чӣ ба фикрам? D14 дизелай. Расходиш чанд ака? 7 литр? 7 литр шарда берена шар ба фикрам 5-6 литр ё. Марҳамат, дизелш да ба фикрам ки дизелай бародарҷон бераҳми безпашад нибат ба фикрам перевал ахир мекунам мебруя. Дизелам бо ба хичай. Нархш боша, нархи дастрас 58000 мега ака, боз муомила дора, фақат Астраҷи караван боша, инжектор ё ки хулоса ҳам 10000 боло боша, мақсад алиш мекунам мега. Солша 2007 гуфти ака. Рақамо та мегӯй ака. Номеро та мегӯй ака. 900 70 33 22. Марҳамат, рақамо зер наводаи номеро WhatsApp дора ака. WhatsApp ҳам дошта, дар тамос бурен, занг занен. Вариантҳои алишотуна ё ки харидори конкретна дар тамос обязательно бурен. Мошини навбати Toyota Prius, солш чанд ака? 2011 японка ака. Марҳамат, 2011 японка. Японка бисёр тоза мешаванд бародарои ҷон, задаги кам мебиёнд. Нархшам варкне, нархи дастрас мондагиян. Бача гумшки бакаои мошина нашканем бо. Варка ай зарби чӣ кардана бакаоиши хеле қат кардагиян, бакаоиши хеле заводскои қат меша. Нарушка краскаш кор надора. Краска, иҷош камтарак сарапи надошта ба хайра. Мошинша як полировка кини бо беҳтарин мешавад. Ҳолати қафош дискачои заводскои дошта. Балнои зимни як балнош 90% бигем хато намекунем. Дари қафо электропакет, скамекош латасонай, болош чихолои нигоҳ кунед, чихолои хушрӯи кожа кашидагӣ. Мақсад химчистка кардаги тайёра дирнаш кор надора, бернаш ҳами корам бигем надора мешава. 4 дар электропакет, блокировка дар, ду тарафа мултирул, климат контрол, коробка боша автомат. Як мотор шои кне. Ака капо чой мекунӣ? Марҳамат, оз як ҳолати моторша мебинем. Мотор як гашти гибрид мешаванд ё. Марҳамат, ҳолати чашкош. Аки ҷо пластмасса бародарои ҷон, задаги шавқона мебинем. Мошин ака задагӣ дора ё надора? Бародарои ҷон, японко медоне ки перекитка мешаванд. Перекитко бисёрш ба кадом хотир мехаранд? Ба хотири задагӣ нестанд, пусидагӣ нестанд. Ба ҳамин хотир нархш боша, нархи дастрас
75000 сомон мега ака боз муомила дора. Солиш бошад 2011. Ҳуҷҷатош чанд қа ака? 4 моҳ дига ҳуҷҷати солона дора. Газ задагӣ нест ша? Хулас, гибридто да газ зада намешава бардарои ҷон. 75000 мега боз муомила дора. Рақамот ҳама гӯй ака? 883 06 61 61 марҳамат. Рақамо зер намуда занг занед дар тамос биред. Марҳамат мошини навбатӣ рости комментарияда бисёр хондум. Як ака варка шаҳринава чи бисёр нависонда бардарҷон ҳадман рафти Nexi автомат сиёмка ки Nexi автомат. Ина марҳамат Nexi автомат ёфтем. Лабаҳои кабуча мотор 1.6. Ака ҳуҷҷатош чанд қайра? 4 моҳ ҳуҷҷат дошта утилизатсия кардага нарушка краскаш кор надора. Марҳамат амакаса тамошо мекунем. Хадаҳои коробка ҳамаш сӯза ака. Диска кафакай. На ҳолати қафош. Мошин краска талаб нест, стопои қафош. Бамперш кам тара ки сарапи надошта бампери қафош. Як салонша тамошо кунем. Мошинчаро бинед чихе тозак хишру. Салон тозак электропакет химическа кадаги тоза болой чизош мақсад чихол кашдаги потолоки заводской худаш. 4 дар электропакет. Марҳамат на коробкаш автомат бародарҷоно. Пробег шуша 593000. Мошинча боварка дараш хеле ҷамаки хушруак да. На ҳолати тарафаш ку бахшак як фартукша бинем. Фаршункор тоза мекин додар. Ҳолати пешаш. Марҳамат ҳолати фартукаш мотор маслахрак нест ака. На ҳолати ҷош кафидагӣ нест. Ака ланҷронои тагдисно кафидагӣ неста? Нексио дорам. Мақсад акаҷон нима мотор коробка хадаҳои сӯза мотор масла намехӯра. Нарх чанд сум ака? 25000 сомон бо муомила дорад. Рақамот ҳама гӯй ака? 988. Рақамот ҳама гӯй ака? 987 38 550 марҳамат. Рақамо зер навода занг занед дар тамос биред. Бародарои ҷон боз як Toyota Voxi боварки танаш гарини хушрӯ шишаи мошин танаш шиша. Ака ҳуҷҷатҳои солонаш қати танировкаш чанд моҳия ака? Мақсад ҳуҷҷатҳои солонаш қати танировкаш як 3 моҳи 4 моҳӣ дора. Бародарои ҷон бо номери шумо занг занед дар тамос биред. Мошинча боварки идеални састани танаш боварки шиша. Марҳамат амакаса тамошо мекунем. Марҳамат ҳолаташ боварки ҷои мошина хушрӯ меомуд ҷойшон камтар танган сиёмкакунишон амри маҳол ҳай. Нарушка краскаш умуман кор надора, сарапина надора. Дискои заводской диска балнош 80-90%. Марҳамат амакаса тамошо мекунем. Лайкора обязательно бизанед. Ам лайко чанд қаз зиёд чид бародарои ҷон. Бо модам ха мотиватсия зиёд меша. Марҳамат ҳолати қафоша дидестен. Қафошам кор надора. Марҳамат ҳолати тарафаш. Мошинча боварки сиёҳи ранги хеле шиша воритофтестай. Лифтошам кор мекардай. Марҳамат ҳолати салонаш. Салон боварки дилед намешава поча тамони топ тозак. Потолокшам тоза. Салафан клёнка печ боварки монитор доштай. Лифтои дарш кор мекардай. Дарш хича мекаша. Безключовой доступ мақсади дар пеш. 4 дар электропакет блокировка дар регулировка боковой. Чӣ доштай буда таркибаш климат контрол, коробка боша автомат, монитор. Мошин боварки хеле свежияк ҳай бародарҷоно. Японка мешаванд ё перекидка баъд тоза мешаванд. Акаҷон як капоча мекушои бинем ака. Марҳамат ҳози ҳолати моторша мебинем. Марҳамат ҳолати моторша мебинем. Мотори DI Valmatic бародаро. Ҳамин моторро бисёртар советом метавон бихарен. Мотор зур боварки ин мотора ҳам хеле шушта ҷокеша пекадай бародармо ки боварки сиёмка кардесам рӯи хидмат дидестам да мотор коробка хадаҳои расход дора ака? Мотор коробка хадаҳои расход дора ё надора? Ягон кор надора. Мошинча тайёра мегирӣ ҳай мекунӣ. Ая занак ая пашка хайдагим мақсадам. Хулас мошинча тайёр буда ягон кор надора. Мегирӣ фақат ҳай мекунӣ ба дидаги ман ба гуфти хидмат. Кондитсионер ҳама чиш ба фикрим кор мекунад. Ях
Бародарои ҷон, японкуро чӣ хеле ки хитом медонед, японку задаги камия, моторушон мақсад вагон ҳамашон ё бисёрш вагонан хариб. Мошино тозан. Нарх боша 90 000 сомон нархи дастрас бардаро занг занен дар тамос бурен. Дароша диден чӣ бардаро айдури ба пул тамҳуй мешда боварка беҳтарин. Састани мошин худам дар ости маҳбул шид. Нархша боша 90 000 сомон. Нархи дастрас боварка сиёмка мекунем 95 000 ҳам ҳастанд, 100 000 ҳам ҳастанд. 90 000 баҳри подписчикои топ мошино 90 000 мега. Мақсад арзонаш мондем. Рақамо та мегӯй ака? Ака рақамо та мегӯй? 885 36 85 85. Марҳамат, рақамо зер наводай. И номеро ака WhatsApp дора. WhatsApp ҳам дора, занг занен дар тамос бурен. Мақсад ака мега вариантои алиш нестай суми нахтай. Мошина бати Mercedes GL, GL-ои дарозора дидесен. Солаш 2000 чанд ака? 2009 солая. Объем моториш чанд ака? 55. Боварки ин мошина я вақт хеле легендарный зур будан ки миштат мекарди ки я бор да пеш бесум сурат бигим я бора кино. Ози нақшам беат фромадай. Беат на фромадай не мақсад 220 000 сомон фурӯз дай мақсад якара гарид кардем мақсад агон арзонтар мо ки дам канали мо мақсад арзон харако бисёр мехаранаш. Дискоша дидесен, дискои типа AMG задаги хича заводской хича дискабалнош навай. Нарушка краскаш кор надора, 4 дараш без ключевой доступ дошта. Марамат на ҳолати қафош. Мошина учёт бровардаги тайёр будай. Ҳамаш як сола уҷад, як сола танировка. Дарора десен без ключевой доступ. Ҳар чори даршам хеле мебел салон, электропакет, салон шаден чихе кишода кишру. Потолок, панорама ам дошта яка ё дулюкай? Не, я люк. Панорама ам дора? Дулюкай, ё? Скамейко шаден сирхаки кишру. Меҳнат када скамейкош да, подвеско шави. Дарои пешам без ключевой доступ, 4 дар электропакет, бакавой қачава, регулировка бакавой, поарка любой кура чида дошта. Условияра дошта, блокировка дарам дошта. Де тарафа мультирул дошта бардарои ҷон, коробка боша автомат типа ҷои липсток да. Бор компютер, климат контрол, монитори заводской. Ана бо чиша бугумтон бардарои ҷон. Пробег неки деҷа нишон додаги неса, райдери настройка. Пробег чанқа боша ака? И Америка ё ака? 200 000 пробег шака. Як сола ҳуҷҷат дошта, як сола танировка дошта, мошина учёт бровардаги тайёра нарх боша бародарои ҷон 159 000 сомон мега ака, боз арзон мешава. Срочния фақат мега вариантои алиш ҳаста ака? Вариантои алиш ҳам ҳаста ака мега вариантҳоро мебинем, интихоб мекунем. Рақамо та мегӯй ака? 93 318 12 марҳамат, рақамо зер навода занг занед дар тамос буред. Марҳамат бародарои ҷон, сечкачаи навбатӣ ина бо як автомати дига ша ёфтем. Солаш чандаи ака? 99 сола. ҳуҷҷатош чанқа ака? 5 моҳ дига ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора ё надора ака? Марҳамат, ина сечкача сиёҳ, свети сиёҳ, ина гуфтем сиёҳ шапарто, ина бародарои ҷон сиёҳш. Мошин краска талаб нест, як полни полировка мега. Дискачои хушрӯ задагӣ, мақсад дискои 200 дия, 200 чанди ака? 200 даун кузуфон. Марҳамат, як ҳолати қафоша мебинем бародарои ҷоно. Марҳамат, ҳолати тарафош қафош задагӣ набуда, бахшака иҷа шая нишонтиём. Марҳамат, ҳолати тарафош чашкош варид набуда, як қафоша моикача мекард, бо беҳтарин мешид. ҳолати тарафош ҷои аккумуляторша бинем бародарои ҷон. ина ҳолати ҷои аккумуляторш, мақсад пусидагӣ надошта бардаро. мошинчаш як полировка, як химискачак, ин агар багаша бениҳоят хушрӯ мешава. Марҳамат, як салонша мекунем. Салони ба фикрам американкуай, мошинча худаш спортай. Спортай обшивкора дидесен бародарои ҷон, кожа электропакетай, скамейкоам кожа. Потолокиш мақсад турӣ будай. Бисмиллаҳ, як обшивкои пешиш, рулушам спорт, коробка боша автомат, кондиционердор будай. Чизошам хушрӯ будай, дри прибориш колсадор будай. Капочам мекуша ака бинем. Боз як ҳолати моторша мебинем.
ҳолати моторш акай дисай компрессорай марҳамат ҳолати пеш бародарои ҷон ака пеш задагии хеле дора ё надора чашкои парашам варид нест мотор коробка хадаи расход дора ака ина ҳолати тарафаш нарх руса бародарои ҷон 67 000 сомон ака мега боз муомила дора ҳуҷҷатҳои солонаш чанд хай ҳуҷҷатҳои солонаш 5-6 мегига ҳуҷҷати солона дора нарх боша 67 000 сомон ака мега боз муомила дора рақамот ҳам мегӯй ака 117 116 3 марҳама рақамо зер наварда занг зане дар тамос бироем